Ассалому алайкум бародарони азиз. Инҷо назди бозори пешинаи Норак. Дар бинои нави Панҷошона дар ошонаи чорум як хонаи фурӯшӣ дуҳуҷрага дар масоҳати 65 квадрат бо таъмири замонавӣ бо ҳама мебелҳояш фурӯхта мешавад. Марҳамат дӯстон, инҷо даромадгоҳи хона. Хона ягон расход надорад. Хонаи тайёр, ҳама шароита дорад. Дар инҷо як прихошка. Проекти хона бисёр зебо. Марҳамат дӯстон, инҷо ҳуҷраи якум. Тамошо кунед чӣ хел ҳуҷраҳои зебо, таъмирҳои замонавӣ. Дар инҷо як балконча дорад. Дар ин тараф бозор. Ҳар як ҳуҷра кондитсионер, телевизор дорад. Дар инҷо ҳуҷраи дуюм. Дӯстони азиз, ҳуҷраи дуюм тёпли пол дорад. Ошхона низ тёпли пол дорад. Дар ошонаи якуми бино нуқтаҳои савдо. Тёпли пол. Дар инҷо бошад ошхона. Ошхона низ ҳама шароиташ ҳаст. Дар ошхона телевизор, кухни гарнитур, плита, микроволновка, холодильник. Хулас шароиташ ҳамаш ҳаст. Ошхона низ тёпли пол дорад. Дар инҷо ҳоҷатхона, оби гарм. Дар инҷо бошад ҳаммом, стиральни машина. Марҳамат дӯстони азиз, нархи хона 530 000 сомон боз муомила дорад. Рақамҳои соҳиби хона дар болои экран занг зада маслиҳат кунед. Дар охири навори мо суроғаи хона. Дӯстони азиз, нафароне ки хонаи фурӯшӣ доранд ба рақамҳои 934 50 51 52 занг занед. Мо омада навор карда дар фурӯш мегузорем. Инҷо назди бино. Дар ошонаи якуми бино гуфтем нуқтаҳои савдо.